Муаллифи сценария Осими Орифпур, муҳаррир ва ровӣ Маҳмудхон Аҳрорӣ. Наворбардор ва танзимгар гурӯҳи эҷодии «Азизон видео», ронанда Акбар Раҷабов. Қаҳрамони барнома телевизиони «Танин» тақдим мекунад. Шояд аз дидани ин навор касе лабханд зада истодааст, шояд шахси дигар ба атрофиёни худ гуфта истодааст, ки ин ҷавон ровии барномаҳои телевизиони «Танин» набуд, ё каси дигар гуфт, ки Маҳмудхон кори худро иваз кард. Не, дӯстони азизу арҷманд, ба фикру андешаҳои зиёд фурӯ наравед. Танҳо хостем барои тозагии шаҳрамон мо низ саҳми худро гузорем. Вале ин ҳам беҳуда нест, дӯстони азизу арҷуманд. Дар оғози соли 2019 хостем бо гурӯҳи эҷодии барномаи «Як рӯзи як шахс» ба навгониҳои назаррас даст занем. Яъне, аниқтараш, имрӯз хостем аз рӯзи нафаре маълумот диҳем, ки дар чунин ҳарорати ҳаво, ки хеле ва хеле сард аст, аз хоби ширини хеш даст мекашаду барои тозаву озода нигоҳ доштани шаҳри азизамон, кишвари азизамон саҳми беандозаи худро мегузорад. Дар ҷомеаи мо чунин шахсонро шахси кӯчарӯб мегӯянд. Яъне, аниқтараш, мо хостем имрӯз аз рӯзи шахсони кӯчарӯб тариқи барномаи «Як рӯзи як шахс» ба шумоёни азиз маълумот диҳем, ки паси парда чӣ муаммо, чӣ мушкилӣ ва чӣ беҳбудӣ доранд. Бинандагони азизу арҷманд, бояд қайд намуд, ки барномаи мо аз барномаҳои қаблӣ куллан фарқият дорад. Фарқият дар он аст, ки ҳоло мо муайян накардем, ки қаҳрамони барномаи мо кӣ ҳастанд ва мо аз рӯзи кӣ маълумот медиҳем. Мо муроҷиат кардем ба масъулини асосӣ, яъне ба идораи дахлдор муроҷиат кардем. Онҳо ба мо иҷозат доданд, вале қаҳрамон пешниҳод накарданд. Танҳо гуфтанд, ки субҳ ки ба маркази шаҳр ҳозир мешавед, аз ҳар кадомашон пурсон шавед. Кадоме аз онҳо иҷозат доданд, метавонед аз як рӯзашон навор гиред. Яъне, муаммои асосии мо дар ин аст, ки мо бояд худи ҳозир қаҳрамони барномаро дарёфт намоем. Яъне, барои навор гирифтани як рӯзашон бояд онҳо розигиашонро ба мо дода бошанд. Бинандагони азизу арҷманд, дар ин субҳи босафо мо аз пайи ҷустуҷӯи қаҳрамони барнома мешавем, наздашон меравем, илтимос мекунем, то ба мо иҷозат диҳанд. Бинандагони азизу арҷуманд, ростӣ, тапиши дили мо дар авҷ аст, ки оё мо имрӯз қаҳрамони барномаро дарёфт карда метавонем ё на, зеро аввалин нафаре ки пурсон шудем, розигии хешро баён накарданд, яъне зид ҳастанд, ки мо аз як рӯзашон маълумот диҳем. Хуб, дар он самти кӯча бошад, боз чунин шахсонро дида истодаем ва мехоҳем аз онҳо низ пурсон шавем. Вақт нишон медиҳад, ки оё розигии хешро баён мекунанд ё ин ки на. Мо аз телевизиони «Танин». Раҳмат. Худатон наст монда набошед дар ин ҳавоҳои сардӣ. Раҳмат. Мо аз барномаи «Як рӯзи як шахс» барои ҳамун назди шумо омадем, ки аввалаш ёрдам барои кӯмак расонидан ва баъдан, агар мабодо шумо зид набошед, шумо иҷозат диҳед, аз як рӯзи шумо имрӯз. Вақтам нешу, раҳмат. Бинандагони азизу арҷуманд, аллакай дуюмин нафар чунин посух дода истоданд ба мо, вале мо роҳ афтода нестем. Ассалому алайкум, кеноҷон, шумо наст, саломатон аст? Як дақиқа, як дақиқа, як чиро мехостем пурсон шавем. Ҳама, ростӣ, вақте ки моро дида истодаанд, аз назди мо гуреза шуда истодаанд, вале мо маҷбур ҳастем, ки боз нафари дигарро Пурсон шавем, ба наздашон равем. Бинандагони азизу арҷуманд, ҳоло монда нашудем, ҳоло хаста нашудем, ҳоло кор дар пеш аст, бо мо бошед. Албатта, иҷозати шумо лозим аст. Хостем имрӯз як рӯзи шуморо ба навор гирем ба барномаи «Як рӯзи як шахс». Чӣ мешавад? Як рӯз ҳамроҳи шумо ҳастем, агар иҷозат диҳед, агар. Хе, хай, бу боло реис, бу коргарои, кӯна коргаро ҳаянд. Киноиҷон, ассалому алайкум! Шумо наст, саломатитон наст? Танҳо хостем ба шумо салом диҳем. Чӣ илоҷ? Чӣ ки дар боло қайд кардем, мо касеро маҷбур карда наметавонем. Ассалому алайкум, киноҷон, монда набошед. Ассалому алайкум, шумо саломат? Танҳо гуфтем, ба шумо салом диҳем. Ассалому алайкум, субҳатон бахайр бошад. Раҳмат, шумо дуруст? Дуруст. Худатон дуруст, монда набошед. Э, дар сардӣ ба шумоён аҳсан мегӯем, ки барои тозаву озода нигоҳ доштани шаҳрамон ҳамеша саҳмгузор ҳастед. Раҳмат, ташаккур. Мо аз телевизиони Танин, Маҳмудхон, раҳмат. Хостем имрӯз тариқи барномаи «Як рӯзи як шахс» аз як рӯзи шумо маълумот диҳем. Мегӯем. Умуман, мо бисёр маврид мебинем, саҳми шумоён воқеан ҳам беандоза аст барои тозагии шаҳрамон. Аз ин хотир гурӯҳи эҷодӣ дар оғози соли 2019 тасмим гирифтем, ки аз як рӯзи шумоён маълумот диҳем, яъне як рӯз ҳамроҳи шумо бошем, рӯзи шумо чӣ гуна сипарӣ мегардад, мо навор гирем. Не, мо кидимин. Илтимос. Не, не, кумана дигаро ягон кисавай кунед. Шумо қариб даҳумин нафаре ҳастед, ки чунин суханро гуфта истодаед. Майлаша, ташаккур, ҳами қадар раҳмат, ҳами қадар ҳами кидиготон ба. Илтимос. Мо куҷо мерем ихе рӯзи дарозухе? Бинандагони азизу арҷуманд, ҳанӯзам муаммои асосӣ паси сар нагардидааст, яъне мо ҳанӯзам натавониста истодаем дарёфт намоем қаҳрамони барномаи имрӯзаро, яъне бонувоне, ки барои тозаву озода намудани шаҳри азизамон саҳми худро мегузоранд, розӣ нашуда истодаанд. Ростӣ, мо ҳоло кореро ба сомон нарасонидем, вале дарк намудем муаммои онҳо, мушкилии онҳо, машаққату заҳмати онҳоро дарк намуда истодаем, ки чӣ қадар мушкилиро паси сар менамоянд ҳар субҳ, ҳар субҳ. Мушкили асосӣ ин пеш аз ҳама даст кашидан аз хоби ширин ва пас аз он кору фаъолият бурдан дар ин қадар ҳарорати ҳаво, ки хеле ва хеле сард аст, кори осон набудааст. Бинандагони азизу арҷманд, истифода аз ин фурсати қулай ба ҳамаи онҳо аҳсан мегӯем. Кушед камератона. Ҳайрон нашавед, мо аз телевизиони Танин хостем камтар ба шумо кӯмак расонем. Ман Маҳмудхон аз телевизиони Танин, ин нафарон наворбардорон. Хостем, мо ки дида истодем, дар ин сардии ҳаво кор карда истодед, хостем ба шумо камтар кӯмак расонем. Раҳмат. Умуман, то имрӯз ки мо аз рӯзи шахсони эҷодкор маълумот медодем, хостем дар соли 2019 заҳмату машаққати шумоёни азизро тариқи барномаи «Як рӯзи як шахс» намоиш диҳем. Медонистам, ин барномаи шумо барои фақат артисто буд, аммо якбора ҳайрон шудам, тарсидам. Ҳайрон нашавед, ҳайрон нашавед. Ва ин қадар ки шумоён заҳмат мекашедон, мехостем бинандагони азизу арҷуманди мо бубинанд, ки паси парда чӣ қадар мушкилӣ, чӣ қадар муаммо. Аз ин хотирам мехостем имрӯз як рӯз ҳамроҳи шумо бошем. Майлаш, як бор ман набошад, аз оилаам пурсам, майлашме, иҷозат пурсам. Албатта ки иҷозат, умедвор ҳастам ки хабари хуш. Бинандагони азиз, ҳанӯзам он нафар суҳбати телефонӣ доранд. Мо оҳиста ба наздашон меравем ва бифаҳмем ки чӣ гуфта истоданд, оё розӣ мешаванд ё на. Киноҷон, мабодо розӣ шуданд ё ин ки ё ин ки мо илтимос кунем? Не, хайр, илтимос кардам аз номи шумо, аз номи худам. Майлаш гуфтам, чикор мекунем? Чикор мекунем? Хайрият. Бинандагони азизу арҷуманд, чӣ гуфтанд? Хай, омода бошад, ҳамонҷо акун ҳавои сарданда шумо барин саат. Яъне мушкилии моро низ дарк кардан. Дарк кардан, ҳам ба майлаш гуфтам. Хайрият. Бинандагони азизу арҷуманд, анакнун месазад ки мо табассум кунем, хурса. Телефон кардам, якта шеъри дар бораи ҳамон кас гуфтагима, навиштагима. Вай гуфтам, де сони розӣ шуда. Агар хоҳед, як бор вай карда метиҳам. Шумо шеър ҳам эҷод мекунед? Қироат карда метиҳам. Шеър қироат карда метиҳед ё ин ки эҷод мекунед? Худам эҷод кардаму ҳамон кас ба хондам, де саҳар кади. Он кас шод шудану майлаш гуфтам. Агар иҷозат бошад, ман хонда диҳам. Худам ки навиштаги аз ёд медонам. Бошад, марҳамат, гӯш мекунем. Ҳар саҳар айёри ҷонам ман саломат мекунам. Солҳои бигзаштаро ифтихорат мекунам. Рӯзҳо бигзаштаву дӯст медорам туро. Ай худо, айёри ҷон, эҳтиромат мекунам. Шеър навишам аз бароят, лек шоир нестам. Ман гиристам аз бароят, лек ғамгин нестам. Ман нуфтам он шабҳои дароз, аз нуфтанҳои шабҳои дароз пушаймон нестам. Ин аз он шаҳодат медиҳад ки муҳаббат, якдигар дӯстдорӣ, якдигар фаҳмӣ ҳанӯзам дар оилаи шумо ҳукмрон аст. Бигзор то охир чунин бошад ва бигзор ана ҳамин муҳаббати шумоён ба оилаҳои ҷавон низ ибрат гардад. Хуб, мо албатта ки ҳамсари ҳаётии шумо розигӣ доданд барои идомаи барнома, мо албатта хурсанд ҳастем ва умедвор ҳастем ки имрӯз воқеан ҳам мо метавонем аз як рӯзи шумо маълумоти мушаххас диҳем ба бинандагон, чун ҳоло соати корӣ аст. Мо ба шумо кӯмак мерасонем, вақти шуморо зиёд намегирем, дар якҷоягӣ имрӯз кор мекунем. Яъне ман низ имрӯз худамро ҳис мекунам ҳамчун шахсе ки ҳамеша саҳмгузор аст ё шахсе ки айнан дар ҷодаи шумо кору фаъолият мебарад. Биёед, корро оғоз мекунем. Шумо ба мо камтар меомӯзонед чӣ бояд кард ва чӣ гуна бояд корро ба сомон расонед. Ман манами саҳари барвақт кор мебароям, корма мекунам, баъд аз шудан ба коргарома хабаргирӣ мерам. Мана мости нав, ҳамин кӯчаи Гагарин сар мешавад, дасти меҳмонхонаи Эҳсон то охири мости нава боли об тамом мешавад ку. Танҳо бар дӯши шумо? Бар дӯши ман. Танҳо? Кӯчаи Шарқ, кӯчаи детский больницаи бачагона, Зеленстрой кабудизор кунӣ, сони назди перам Регистон. 29 нафар коргар дорам. Хуб, холаҷони азиз, мегуфтед ки чанд сол инҷониб шумо бо анамин кор машғул ҳастед? Ман 32 сол боз кор мекунам. 32 сол? 32 сол, соли 86 кор мекунам. 17 сол иси ҳамин ба ин манба бригадирия мондагӣ, саҳми манба бовар карда роҳбария мондагӣ. Мана коргаром кади ягон шукумо байна монда, ҳечи вай нест, кор мекунем, хоҳар боин, хоҳаро вай боин. Рӯзи истироҳат ҳам ҳаст дар шумоён? Хай, рӯзи истироҳат навбат кади. Сезон агар вақти хазон шавад, медонтон, умуман мо истироҳат намекунем. Рӯзҳои шанбе, субҳ ва шанбеги ҳумоҳай истироҳатумо вай не, мо навбат кунем, чунки агар мо набарем инҷа дуне корхона неку, дохили корхона неку, агар набарем кӯча ифлос. Ин озодагии шаҳр мо вобаста. Ҳаме ҳамин шаҳри зебогиша ваиша амо вай мекунанд. Мисол, меҳмон омада мона ана шаҳри Хуҷанд чӣ хел буду чӣ хел шуд мегӯянд. Барои ҳамон мо бисёр ҳаракат мекунем ки ишқилиб ҳамин ақаллан рӯзи якшанбе ҳамин 29 нафар бошем, 15 каса мо кӯчур бароем. Лекин вақте ки сезону мо хазон сар мешавад, ҳама мо мебароем сарҷамона. Беҳтарин. Мо чанд саволҳои дигарро пешниҳод мекунем пас аз чанд лаҳзаҳои дигар ва айни замон бошад даст мезанем боз ҳам барои тозаву озода намудани шаҳри азизамон. Ҳамин тавр не? Бо мо бошед. Аз ҳудуди шаҳр ба ҳисоби миёна наздик 220 ҳазор метри мукааб дар як сол партовҳо бардошта мешаванд, ки дар як рӯз гуфтан мумкин аст, ки тақрибан то 55-60 рейс партовҳо аз ҳудуди шаҳр бардошта мешаванд. Ин бевосита партовҳо аз аҳолӣ ва корхону ташкилотҳо, новобаста аз шакли моликияташон, гирифта ба партовгоҳи шаҳрие, ки дар минтақаи саноатии шимоли шарқии шаҳри Хуҷанд воқеъ мебошад, дар он ҷо бурда гӯронида мешаванд. Гуфтан мумкин аст, ки аз солҳои пештара имрӯз бевосита партовҳо зиёд шуда истодаанд ва ҳоло ҳам ҳаст шахсоне, масалан, гуфтан мумкин аст, ки дар вақти дилхоҳ ва ҷойҳои номуқарраршуда партовҳои худро мепартоянд, ки кас гумон мекунад, ки имрӯз коргоҳи мо ин барои бардоштани ин партов ҳаррӯза хизмат накарда истодаанд. Аз сабаби он ки шумо дертар омадитон, ҳамаи корҳо аллакай ба сомон расид. Ҳама се чиркои мо тоза кардем. Ростӣ, мо низ барвақт омадане будем. Мо аслан аз соати 5-и субҳ дар кӯча ҳастем барои дарёфти қаҳрамони барнома. Аз он сабабе, ки чанд бонувон зиддият баён карданд барои навор гирифтан ва ниҳоятан мо шуморо дарёфт кардем. Сабаби дер кардани мо ҳам дар ана ҳамин буд. Агар медонистем, ки шумо розӣ мешавед ё суроғаи шуморо медонистем, яку якбора ба наздитон мерафтем, албатта. Хуб, умуман боз чӣ нақшо мо боз бо кадом корҳоро бояд ба сомон расонем? Нақши ман ҳамин, ки ҳамин корма мешавам, коргаронро хабар мегирам. Ҳамаи коргаром интизор мана. Инҳо нимошон ҳоле бисёрашон ба мустино ба интизор шудиштиянд. Хулоса, дар фарҷоми кор ҳамарӯза ҳамарӯза сарҷамона як машварат. Машварат мекунем. Ҳамсӯҳбат шудан. Ҳамсӯҳбат мешим якдигарги, саломатиҳомо, аз зиндагомо бохабар мешим. Хуб, бинандагони азизу арҷуманд, ман бо боварӣ комил гуфта метавонам, ки худи ҳозир ана ҳамон бонувон низ дар ҳайрат мемонанд, ки яку якбора, бахшиш, ҳатто номи шуморо ҳам напурсидам, маъзарат, номатон? Номам Зебоҷон. Зебо, холаи Зебоҷон яку якбора бо камераву бо ровии телевизиони Танин чӣ кор карда истоданд? Албатта, айнан анамин савол дар сари онҳо давр зада истодааст ва мо ба назди онҳо низ меравиму мақсадро мефаҳмонем. Албатта, меравем. Рафтем. Якҷоя меравем. Ассалому алайкум. Ҳамарӯза холаи Зебоҷон танҳо худашон салом медоданд. Имрӯз мо низ ба ҳамаи шумо ассалому алайкум мегӯем. Монда набошитон. Халачи мо ҷӯробо мо зевидаст шумо. Зевидаст. Аз ҳамин рӯз оғозан манам ҳамкори шумо. Майлаш, раҳмат, барака. Маҳмудхона ҳамроҳи мо реванда. Майлаш, барои чӣ не? Ҳама дар якҷоягӣ саҳм мегузорем барои тоза ва озодагии шаҳри азизамон. Мо ба ҳамаи шумо аҳсан мегӯем, ки дар чунин ҳарорати ҳаво, ки сард аст, аз хоби ширини хеш даст мекашиду барои тозагии шаҳри азизамон саҳми худро мегузоред. Имрӯз муфассалтар фаҳмондани ҳастем. Имрӯз барномаи «Як рӯзи як шахс», фикр мекунам, медонед, ҳама каса медонед. Айнан дар ана ҳамон барнома хостем, ки мо аз як рӯзи ана ҳамин нафар маълумот диҳем, ки рӯзашон чӣ гуна мегузарад. Мувофиқи нақша бояд вохӯрӣ бо шумо доштан, аз ин хотир назди шумо омадем. Мо ҳамроҳ мана ҳамин қадар сол қати 27 сол иси кор мекунем. Нағз муомилашон, нағз ҳама мо кади рафторашон, нағз ҳама мои мана дастгирӣ мекунанд. Ин барои он ки рӯ барои шумо ҳастанд, барои ҳамин таъриф ё? Ва мана ҳамин қадар сол ҳамроҳ кор мекунем, якта хоҳаром мо, ҳама мо ки муомили нағз, бригадиром мо мана якдиргомои дастгирӣ карда, мо ҳамроҳ мана ҳар сар соати 4 кор мебим. Мана уно гавзиги худаш ҳақиқат. Ҳама ҷиҳата ёрдам мекунанд. Одам бемор мешавад. Ман таманно мекунам, ки дар тамоми ҷодаҳо якдигарфаҳмӣ дар мадди аввал бошад. Барояшон як қарсак мезанем. Як, ду, се. Ҳозир ҳамин коргарома дидам, Маҳмудхон, завқам омад. Дидтон, чӣ хел ман инҳо иззат мекунам, инҳо мана ҳамин хел иззат мекунам. Ҳамон дида, ҳамин 4 сол пеш маошумо 270 сомон буд. Да ҳамун ҷанда ман шеър нестам, ҳозир не, ҳамун ҷанда навишта будам. Ҳозир ёдам ба омад, ки ҳаминҳо якешон ман ба модар барин, якешон хоҳар барин, якешон духтарам барин. Ҳамин хел мана иззат мекунам, манам инҳои ҳурмат мекунам, чунки ман 17 сол ҳаминҳова сардор. Ягон бор мобайномова якдигар нофаҳмӣ нашудааст, фақат якдигарфаҳмӣ. Ҳама мо ҳамин хел маслиҳат карда кор мекунем, ишқириб рӯи шаҳра тоза мекунем. Барои ҳамин дар бораи ҳамин бисёри ҳаминҳо шеър навиштагӣ. Асаби чи? Асаби дӯст доштанама. Масалан, дар бораи ҳамин холаи Соро навиштагӣ, дар бораи як хоҳарам Гулнора ҳастанд, дар бораи ҳамоно навиштагӣ, чунки шавҳаршон гузаштагӣ шаҳристон ба, дар бораи ҳамаҳо навиштагӣ. Мисол, бисёр дар бораи духтарам, фарзандон, набераҳом. Агар иҷозат медодед, ҳамин китобчамо шумо нишон медодам. Ҳамеша ҳамроҳатон? Ҳамеша ҳамроҳам, чунки илҳомам дар ин китобчам дар пайвандони ман ном дорад. Дия, мана, агар ҳозир, мана, ҳозир ман шумо нишон диҳам, мана ин шеъри навиштаи ман, мана: фариштагонем. Фариштагонем мо, ҳама зебо рӯбандагонем, чолоку чаққон. Коргарзанонем, дар як бригада 29 нафар, ҳар саҳар барвақт дар кӯча моем, лек намедонад ҳеҷ кас қадрамон. Маош дар як моҳ 270 сомон. Тозаи обод карда кӯчаҳо, фариштагони рӯи заминем. Умед дорем мо аз раиси шаҳр, то кунанд кӯмак ба қадри имкон. Мехоҳем, ки шаҳр шавад обод, кишварамон тинч, халқамон озод. Боз мехоҳем, ки дар иду айём орд диҳанд, равған раиси шаҳрамон. Боз шавад ташкил премияҳо, сиҳат саломат бошанд калонҳо. Тоза меробем доим кӯчаҳо, кӯчаи Шарқу ҳам Гагаринро тоза кунем мо аз партоваҳо. Аз кадрамон низ хеле хурсандем, чун хоҳар Мушфиқ ба ҳар яки мо навишта шеъраш зебо аз шумо. Дар соли нав шавад хоҳишаш иҷро. Бигзор. Ако ҳамин шеъре навиштаам, ҳозир 3 сол гузашта бошад, маошумо 400 барасид. Мо миннатдор калонова. Боз мана шумо омдед, зоре ки то охири сола 500 шавад. Бигзор. Ман як фикри аҷоиб ба сарам омад. Модоме ки инро бубинед, агар 4 сол қабл шумо як, 4 сол қабл гуфтед, дуруст, як шеър эҷод кардед ва маоши шумо расид ба 400 сомонӣ, ҳар рӯз шеър эҷод кунед. Албатта, эҷод мекунам, албатта. Донистан мехостам, ки дар анҳамин гурӯҳи шумо аз ҳама шахси собиқадор, ки солҳои тӯлонӣ кор карда истодан, зиёдтараш чанд сол? 35 сол, 38 сол. Ман худам 35 сол кор мекунам. Ин кас 27 сол. Умарава бисёро 27 сол, Пардаева Шаҳодат ҳозир чанд сол шумо? Чунки ман дигар звенонда будам, инҳо бригада шудам, 25 сол шудааст. Мана, мана ино 35 сол баробар ҳамроҳ кор мекунем. Ман ин хоҳарам 26 сол. Марҳамат, буча, 26 сол. Ман ин хоҳарам 10 сол шуд. 10 сол. Худи шумоён аз муносибати шаҳрдории сокинон нисбати тозаву озода нигоҳ доштан розӣ ҳастед? Розӣ нестем. Мана ҳаминҷа, мана ҳозир, мана ҳаминҷа поликлиники се, мана ҳаминҷа мо мерем, мана ҳамун доми панҷ этажа, ҳами памперс, ҳами мусор, ҳами аҳмунҷа меқуронанд кӯчаки ди якта. Ҳами ҳамуно мо саҳар омда, мана муно гифта якҷо чойда мекунем, сони мана мошини мусоромо омда мегирад. Ки мана ҳаминҷа бениҳоят ифлос мекунанд. Мана ҳамун боло сетка када меқуронанд кӯчаки ди якта чудохон мерад. Мана характерошон. Боло этаж меқуронанд, а терезаошон кӯчу мефурод. Яъне аз оинаи хеш ҳаво медиҳад. Баъзеҳошон раҳмат мегӯн, нақшини шумо ҳаитон рӯвандаҳо тоза мекунад. Баъзеҳошон дига хел, ҳар хел мефаҳманд. Аксарият таъриф мекунанд, раҳмат мегӯянд. Беҳтарин. Бигзор шумораи чунин шахсон боз ҳам афзояд. Ҳозир Ҳозир ҳаминҷа тоза карда рафта буданд коргарои мо, алка тагоши рафтаги. Мана ҳозир ҳаминҷа биромда, ҳамашон як сет, як сетка партофта рафтанд. Ин дуюм маротиба то пага ҳамин ҳусни шаҳра безеб карда местад. Яъне ҳар рӯз чунин ҳолат ҳаст? Ҳар рӯз чунин Пас аз ҳолат. оне ки шумо партовҳоро ҷамъ Ҷамъ менамоед, мекунему, мошинаҳои вай партовакашон гирифта мераванд, баъд аз он ҳамин ҳолат бо пайдо мешавад. Ин якта ин кӯчи мова не, ҳама кӯчао, центри шаҳр биям, кӯчи Гагарин биям. Ҳозир мана кӯчи Гагаринам дидид ку ба чашматон, ки дунё обба даромада. Ман гуфтам, ҳамуна ман тозага гифтаги будам, мана дидид, салафан ёфтам, гифтим, мана мана дуюм бора ҳамон. Саҳро мана озода, хушрӯ, рӯчиносон, ҷосон кир мерӯванд. Бале, ман рӯзӣ мебинам, ки ҳама ҷо тоза, озода, бисёр ҳам кӯчарӯбон бисёр ҳама ҷоро ба ҳавои хунук нагуфта, гарм нагуфта, бисёр ҳама ҷоро зебо карда ва обод карда истоданд. Раҳо нас мерӯвам, нас раҳмат ҳамаҳо, ки ҳамаҷо тоза мешавад. Ман аз шаҳри Панҷакент, ман инҷо омадем тиҷорат ва себ овардем. Ман мебинем, саҳариҳо инҷа занако, духтаро, кӯчарӯбо, ҳама ҷо тоза мерӯбанд, меҳнат мекунад. Кӯчао ман автобус мебиём, рӯфтосан, тоза каросан, хушрӯ каросан. Ман худам дилам месӯяд ҳамон меҳнат кардагиҳо. Худам одами меҳнатгар, ҳақиқатан ҳалолашон бод, ҳақиқатан меҳнат мекунанд. Ман бар вақт мебинам, ки аллакай рӯфтосан, тоза каросан, чиндосан, гундоштосан, ҳама ҷой тоза карда, хушрӯ карда мондосан. Ман инҷо бегоҳ мебиёд, аллакай ҳама ҷо баъди бозорчо тозакунӣ сар мешавад. Меҳнат, ҳаққони меҳнати хушрӯ каросан, ҳақиқатан. Ман ҳар саҳар аз хона ба кор меравам, мебинам, ки кӯчарӯбҳо субҳи барвақт кору фаъолияти худро софдилона иҷро намуда. Шахсан дар шаҳре ки ман зиндагӣ мекунам, аз кору фаъолияти онҳо розӣ ҳастам. Шаҳрро озода нигоҳ медоранд, кору фаъолияти худро самимона ба ҷо меоранд. Ҳар рӯз ҳамин баъд аз итмом расидани кори мо, ҳама ҷо ки тоза мешавад, ҳама мо хай фасли зимистон кай хунук мехӯрем, ҳаминҷур омада суҳбат мекунем, якдирга мо бохабар мешем. Мана гармак мехӯрем, сони хеста, мана агар телефон нашавад а корхона, сони мерем. Лекин ду кас ҳар рӯз навбатчӣ меистем. Ҳамин мо байни мо маслиҳат мекунем: имрӯз шумо, шумо, фардо шумо, шумо меистед. Ҳамин агар точкаҳои мусорҳо партофта буданд ку, аммо агар гиран, агар бо дуюм бора омада рӯфта, сони мебуред гирем, сони ҳамин 11, 12 сони мебурам. Дар қитъаи ободонии мо зиёда аз 260 нафар рӯбандагон кор ва фаъолият карда меистоданд. Онҳо дар 11 звено, ҳар як звено 25, 22 нафар рӯбандагон тақсим шудаанд. Онҳо ҳар як кӯчаҳои протоколие, ки соҳили рост ва чапро рӯбчин карда тоза мекунанд. Дар охир аз шаҳрвандон эҳтиромона хоҳиш мекардам, ки ин тозаи озода нигоҳ доштани шаҳрамон на танҳо ба зиммаи корхонаи воҳиди давлати коммуналии сарништ ободонӣ ва хоҷагии манзили коммуналии шаҳри Хуҷанд ва аз ҳар як шаҳрванд эҳтиромона хоҳиш мекунем, ки бетараф набошанд ва ба тозаи озода нигоҳ доштани шаҳрамон саҳми худро гузоранд. Мо боз ҳам пурсон мешавем аз қаҳрамони барнома, ки пас аз хайру хуш бо ҳамкорон боз чӣ нақшаҳо доранд, куҷо рафтанӣ бошанд. Омад донистан мехостем. Нақша ба дастам шудни кор, албатта, хонум мерам, агар иҷозат бошад. Иҷозат ҳаст, ки мо ҳам ҳамроҳатон равем? Албатта, марҳамат, равитон. Хуб. Бисёрам хурсанд мешавам. Соли 1980 ҳаминҷо хондор шуда омадам. 38 сол боз зиндагонӣ мекунем хушу хурсандона, аҳлона. Соҳиби се фарзанд: ду писар, як духтар, соҳиби 10 набира. Ҳамамон нағз, ҳамашон оиладор. Духтари калоним мана мантухони Акрамҷон ба кор мекунанд. Аввал ҳамроҳи ман саҳарба кор мекунанд, баъд аз вай соати 8 ба онҷо меранд корба. Ва ё ҳозир имрӯз рухсати меҳнатинда буданд, аммо ба шумо надидидам, обскӯброндагӣ будам. Баъд аз вай ҳамонҷо кор мекунанд. Сони писарам мана калони, вай ҳамроҳи қайнобай зиндагонӣ мекунад, устои калон Душанбенда, пойтахтба кор мекунад. Писари хурдим номпас дони баҳор ба кор мекунад. Шавҳарам посбони торти Наргиз, наршаб онҷо мерам, бо ҳамроҳи писарам кор мекунанд, нони ҳамин пухтаи писарама бозорба мекашонанд. Ҳама хел нағз, мана аҳлона зиндагонӣ мекунем. Ман ҳеҷ шикоятам нест. Фарзандама вақташ мана шавҳар ба додам, келин кардам, келином нағз, духтарам нағз, домотам нағз, набираҳом ҳамаш мактаба нағз, аълохон мехонад. Хуб, бобати ташаккури бепоён. Бобати таҳсили набирагон ки ҳарф задед, умуман мехостам донистан, ки худи шумо ҳам ба ягон донишгоҳҳо таҳсил намудаед? Ҳа, ман донишкади оли ва факултети забон адабиёт хонда будам, ихтисос таърихи филология. Баъд аз сабаби ки ҳамин фарзанди калоним Бахтиёрҷон касал шуд, бемор шуд, чӣ хел шуду институт тамом кардам, лекин дигар кор накардам. Баъд аз он фарзандам гузашт, мана шокана ба коммунити вай ба абрешим ба кор барафтам, кор кардам, лаборант кишта кор мекардам. Ҳам ба ҳамсоям гуфтам, ки биёед ба ҳамроҳи мо ҳамин рӯвандагӣ мерид ме, гуфтану чӣ хел шуду рафтам, ам ба маъқул шуд, гӯед, ҳавои тоза. Умуман донистан мехостам, ки 35 сол ин ҷониб даст кашидан аз хоби ширин ва ҳозир шудан ба ҷои корӣ, ҷои корӣ яъне офисҳои замонавӣ ё гӯем корхонаҳои бонуфуз не, балки ана ҳамон кӯчаву хиёбоне, ки имрӯз шумо дидед, мушкил не? Хоҳ бовар кунед, хоҳ не. 35 солисти ман пиёда мерам корба. Мана хай, сета фарзандумои хонадор кардем, ҳеҷ кас нагуфтааст, ки ту рӯйбанда фарзандту не. Ҷоҳои наз ман ду келинама як хона келин карда омадагӣ, духтарама ҳамон оилава додагӣ. Ман се худо дорам, лекин дута мо қайчи худо шудагӣ, ҳамашон нағз. Мана якта келинам ба 13 сол шуд, якта келинам ба 14 сол шуд, духтарам ба 16 сол шуд. То ин муддат пайдо шуданд шахсоне, ки мисол орем, аз нақлиётҳои боҳашамати худ мефаромаданду ҷӯробро аз дасти шумо гирифта, биёед, ман ба шумо кӯмак мерасонам, ё шахсони роҳгузар бошанд, ки тасодуфӣ чунин суханҳоро мегуфтанд? Буданд чунин шахсон? Набуданд. Як бор ҳамин ёш будам, ҷавон будам, он солҳо назди ҳамин пешбирма мерафтам. Як одам, келинашон бефарзанд будааст, омада гуфтанд, ки духтарам камтар бошадам, ҳамин ҷӯрбутун медодид, ҳаминҷои ҳамон келини ман фарзанддор шавад, гуфта. Ба дасти мин омада, ҳа, ду-се бор рӯфтан. 3 сол, 4 сол гузашта буд, ки як рӯз якта сеткава тӯҳфа тайёр карда овардам. Ман нашинохтам. Сони: «Ассалому алайкум, укоҷон, хоҳарҷон», гуфтам. «Ваалайкум ассалом», гӯям. Гуфтам, ки шумо ман ба ҷӯробтона додагӣ будед, ман ҳаминҷо рӯфта будам, келини ман дута фарзанддор шуд, ман шуморо наёфтам, ман назди пирамба кофта равам, шумо дига ҷо ин тарафи кӯча гузаштагӣ будед, амба шумои кофта кофта имрӯз омадам, келини ман соҳиби як духтару як писар шуд, ман ин тӯҳфа шумо, гуфта, дута ҳамин рӯйпоккунӣ калон калону хушрӯ дода, ман ба раҳмат гуфта, як пачка шоколад киди дода рафтам. Ҳайрон шудам, ки ҳамин хел одамоям будастия. 9 сомон буд де. Аз 9 сомон оғоз намудед? Корба даромада будам, ман 9 сомон маош мегирифтам. Баъд аз он 16 сомон шуд, сони 40 сомон шуд, сони 160 сомон шуд, баъд аз он 270 сомон шуд, сони 350 сомон шуд, ҳозир 400 сомон. Ҳаме ҳамин ба мо тоқат карда кор кардем, чунки ҳамон пули ҳаққа ҳалол кардем, ман фарзандума хонабатар кардам. Ман ҳар чиз шикоятам нест, ман аз кори худам розӣ. Хуб, модарҷони азиз, худи шумо ҳам огаҳ ҳастед ва ин чиз албатта пӯшида нест, ки оилаву оиладории ҷавонони имрӯза мисли ҷавонони солҳои қаблӣ нест. Яъне имрӯз мушоҳида менамоем, ки Шояд аз сабаби якдигар нофаҳмӣ бошад, шояд рост наомадани рафтору кирдори ҳамдигарашон бошад, ки бемушкилӣ, бемуаммо аз оилаи худ даст мекашанд. Мана қайнонам 83 баромада гузашта будам, мегуфтанд, ки бачаам, ҳамин пулатон як сӯм бошадам ҳаст, гӯед, тоқат кунед. Ҳамин хонатонанда гӯштатон набошад, мо ҳамеша гӯшт хӯрдем, гӯед, чунки ин зиндагиро мешавад. 15 рӯзи моҳ торик бошад, 15 рӯзаш равшанӣ. Шумо баромада кӯчу нагӯед, ки хони монда ҳамин ҳафта ҳамин чӣ набуд. Не, тоқат кунед, Худо худаш мерасонад. Аввалаш ин ки меҳнат кардан дар кор, меҳнати ҳалол. Мо ҳамноя решон кардем, ҳамин қадар рӯз ба омада расидем. Ҳозиранги ҷавонова ҳамин таъкид мекунам, тавсия мекунам, ки якдиркошуна фаҳманд, якдигар фаҳмӣ шавад. Зиндагӣ пасту баландиҳо шай, ҳамаш ба тоқат кардан дар кор. Агар манам тоқат намекардам, аллакайҳо вай мешудам. Ҳозир бисёри ҷавонҳо 2 сол зиндагонӣ мекунанд, фарзанддор мешаванд, якдиргишон намефаҳманд, ҷудо шуда мераванд. Вай хай, Худошон майлаш, фарзандҳо увол неме. Барои ҳамин ман вай мекунам, ки таъкид мекунам, тавсия мекунам, ки онҳо пуртоқат бошанд. Пастии баландии зиндагиро доштуда тавонад бояд одам. Ҳамаям шавҳара фаҳмидан дар кор, шавҳар зана фаҳмиданаш дар кор. Агар якдигар фаҳмӣ шавад, зиндагӣ ҳамон мо пеш меравад, албатта. Ба фикри шумо, сабаб дар чӣ бошад, ки ҷавонони имрӯза майл ё гӯем хоҳиши даст задан ба ҳар корро надоранд? Гапатон тӯғри, Маҳмудхон. Мисол, ҳозири ҷавонҳо, ҳозир агар шумо гӯед, баромада кӯчу кор намекунанд, ваҳо номус мекунанд. Лекин келини ман 17 сола будам, баромада кӯча мерифтам, чунки ман кор мекардам. Мана 13 солиси боз кор мекунам, ягон бор ору номус намекунам, чунки ин меҳнат шараф. Ҷавоноям, мисол, ҳозир вай де, акун ҳар хел ҷавонҳо ҳастанд, мефаҳмидагошунам ҳастанд. Ҷавонои ҳамин салом дода мегузаранд ҳамин кӯчува, раҳмат, холаҷон, раҳмат, холаҷон, кеноиҷон гуфта мегузаранд, меҳнатомаи қадр мекунанд. Ҷавоное ҳастанд, ки намефаҳманд, ин хел корҳое намекунанд. Ман худам ба худам баъзе вақт фикр мекунам, ки баъд аз ҳамин 5, 6 сол, 10 сол ҳамин кори моя ки мекарда бошад, гуфта фикр мекунам, ки ё ягон хел давлат тараққӣ карда, ягон хел комбайнҳо мебаромада, кӯчаҳоро мерифта бошад, таҷҳизотҳои замонавӣ. Таҷҳизотҳои замонавӣ гуфта ҳамин хел фикр мекунам, боз наметавонам. Ба он ҷавононе гуфтанӣ ҳастем, ки барои тозаву озода нигоҳ доштани шаҳри азизамон, кӯчаву хиёбонҳо бетараф ҳастанд. Ба саҳми шумо мерасонем, ки хуб мешуд, замони партофтани партов ба кӯчаҳо шумо як пеши назар меовардед айнан ана ҳамин чеҳраҳои нурониро. Агар ба ҷои ана ҳамин нафарон модари шумо, хоҳари шумо ё ягон наздикону пайвандони шумо мебуданд, оё ба ана ҳамин кор даст мезадед? Қазоват аз худи шумо аст, бинандагони азиз. Мо барномаро боз ҳам идома медиҳем. Биёед, сарҷамона барои ободӣ ва тозагии кишвари азизамон ҳама каса саҳм мегузорем. Маҳмудхон, мехостам бигӯям, ки ман аз рӯзҳои пештара имрӯз на он қадар нақшаҳои зиёд дорам. Барои ҳамин ҳозир ба бозор меравем. Бозор? Кадом бозор? Бозори Панҷшанбе ди, албатта. Бозори Панҷшанбе. Панҷшанбе рафта, камакак вай карда, модара аёдати модарам ба меравам. Бозор баям даромадем. Мана барои модари азизам, ки 92 сола ҳастанд, харидорӣ кардем. Себ гирифтам, мандарин гирифтам, нонои гарм гирифтам. Акнун ҳамин модарам, ки калонсоҳаям, дуогӯи ҳамаи мо ҳастанд. Ман бихостам, ки шумо як бор ҳамин модари манам дидорбинӣ кунеду, ин чунки дар таърих мемонад. Модарам ҷудоям шод мешавад, вай меҳмоннавоз. Бинандагони азизу арҷуманд, хеле ки шумо пай бурда истодед, аз оғози барнома мо даст зада истодем ба навгониҳои назаррас. Яъне гуфта метавон, ки суҳбат кардан бо қаҳрамони барнома дар нақлиёти мусофирбар ё ин ки харидорӣ намудани чанд маҳсулотҳои хӯрокворӣ аз бозори Панҷшанбе ё рӯбучин намудан ҳамроҳи қаҳрамони барнома исботи ана ҳамин суханҳо аст. Ва айни замон бошад, бо тасмим гирифтем, ки боз ҳам суҳбати хешро идома диҳем. Солҳои қаблӣ чӣ гуна буд ҳозир шудан ба хонаи модар? Солҳои пештара сали танқисӣ мекиштем, маршрутки 20 буд, халос. Ҳозир мана 7-8 сол эси, мана маршрутки 49-ам биромад, анча раҳомон наздик шуд, маршруткаҳо бисёр шуданд. Ман 50 сол дар муаллими синфҳои ибтидоӣ будам, шогирдони бисёр тарбия намудам. Инчунин ин шогирди ман ҳам ниҳоят духтари баодоб буданд. Мана оилаҳои ҷудоям бомаърифат, падару модарашон худашонам ниҳоят бачаҳои нағз тарбия намуданд. Мехоҳам, ки хушбахтиҳои зиёдро мехоҳам. Хушбахтона мо тасодуфан вохӯрдем бо устоди азизу олиқадр. Ба шумо низ ташаккури бепоён мегӯем. Бинандагони азизу арҷманд, ростӣ мо расидем ба макони лозима. Мо метавонистем як нақлиёти махсус ташкил намоем, вале хостем, ки ин ҳама бояд табиӣ бошад. Барои ронанда низ ташаккури бепоён мегӯем. Акои азиз, ба шумо ҳамеша роҳи сафед хоҳон ҳастем. Меҳнати ҳалол кунанд дар кор, Парвардигор. Меҳнат кунад, роҳаташа мебинад. Ҳамин хел ҳа, фарзандои мана ҳамаш меҳнатӣ, меҳнат мекунад. Парвардигор ҳамин хел дияку умри дароз мебинанд, меҳнат мекунанд. Илоҷи када кӯчава гаштан тизе дар кор, меҳнат кунанд дар кор. Ҳа, ҳамеша меҳнат кунад, роҳаташа мебинад. Меҳната кадам роҳаташа дидостиям. Дуо гиритон, калонсоло дуо кунтон, мошино бироитон, калонсол ба ҷо тиитон, иззату ҳурмат кунтон, ассалому алайкум гӯитон. Вақте ки ҳар хурд будем, мана мактаба мехонд, дарси математика ман шавқу ҳаваси калон доштам. Вай дарсҳои математики китобаша гиро меомад. Мисол мегирем, вай дар вақти мисолҳалкунӣ азоб намекашид, масъалаҳова азоб мекашид. Бисёр ман масъалаи хонда, мазмунан фаҳмонда, аз рӯи масъала муодила тартиб дода, роҳи ҳалли онро нишон медодам. Вай ба фанни забон ва адабиёт шавқу ҳаваси калон дошт. Мана ҳоло ҳам мана шеърҳо менависад ва фанни забону адабиётро дӯст медорад. Бисёр аз ман ҳам бисёр вай шеърҳои шоирои аз худ кардааст. Ҳам ба меҳнатдӯст мебошад. Ман модарам мана корба мерафтанд, колхозба кор мекарданд, омада ба корҳои ман ёрдам медод. Ман калонӣ будам ва хурд бошидам, ҷӯроба гирифта хона мерӯфт, ҳавла мерӯфт, аз як сар хонаҳои тоза мекард. Меҳнатдӯст буд, ҷамъиятчӣ буд. Ба падару модар, ба додару мана хоҳар ва акоҳош ёрдами худро мерасонд, ба оила ёрдами худро мерасонд. Бинандагони азизу арҷуманд, мо айни замон ҳамроҳи қаҳрамони барнома, яъне Зебо Муллоева дар роҳ ҳастем. Азбаски боришот авҷ гирифт дар шаҳри Хуҷанд, мо як нақлиёти махсус фармоиш додем, ба истилоҳ гӯем, таксӣ. Аз ин хотирам ман бояд пурсон шавам, ки ҳамроҳи қаҳрамони барнома мо роҳ сӯи куҷо гирифта истодаем? Ҳозир як моҳ қариб ки мешавад, ба тариқи шартномавӣ ба яке аз беморхонаҳои шаҳри Хуҷанд кор ба даъват карданд. Ҳамонҷоям рафта ба вазифаи ба вазифаи фаррошӣ даромадам. Ҳам аз ҳамин сабаб рафта ҳамонҷо ҳам Ба тозагишу ваяш саҳми худама гузоштанам дар кор. Хуб, яъне ҳоло рӯзи шумо ба поён нарасидааст? Не, ҳоло бозам рӯзи ман ба поён нақшаҳои нарасидааст. шумо дар вай, дар пеш. Дар пеш. Нақшаҳои ман дар пеш. Шояд шумо ҳанӯзам фикр ва андешае доред, ки кори фаррошӣ ё руфтани кӯчаву хиёбонҳои шаҳр аз соати 4 субҳ кори осон аст. Не, дӯстони азизу арҷманд, имрӯз фикр ва андешаҳои мо куллан тағйир ёфт. Ин кори осон набудааст. Пас месазад, ки ҳама дар якҷоягӣ заҳмат, машаққат ва мушкилӣ ана ҳамин модарони нурониро дар якҷоягӣ қадр кунем. Бинандагони азизу арҷуманд, чӣ хеле ки шумо пай бурда истодед, пас аз ба сомон расонидани чанд корҳои мушкил мо ҳамроҳи қаҳрамони барнома айнан ана ҳамин маконро интихоб кардем барои боз каме суҳбат кардан. Агарчи боришот дар авҷ бошад ҳам, вале ин пеши рӯҳи моро гирифта натавониста истодааст. Анакнун мехостам лаҳзае бошад ҳам нисбати орзуҳо ҳарф зада бошем. Яъне мехостам донистан, ки шумо дар дили хеш боз кадом орзуҳоро мепарваред? Дар дил боз орзуҳои бисёре дорам. Мехоҳам фарзандонам авлашон ки хушбахт, боз хушбахттар шаванд. Дар оянда ҳамин набераҳоям мана ино милиса мешавам мегӯянд, якташон духтур мешавам мегӯянд, якташон ҳофиз мешавам мегӯянд. Ҳамашон орзуҳошон барасанд, орзуҳошон ҷомеи амалӣ пӯшиду ман ҳам ҳамин модари 92 солам ва ин ҳамин гидди самделива нишаста дуогӯи онҳо шавам. Мана имрӯз нақшаҳое ки кори ман буд тамом барасид, тамом шуд. Акун боз мана фардо кор, боз мана ба борон нигоҳ накарда мо боз ба кӯча мебароем. Барои тозаю озода нигоҳ доштани шаҳрамон саҳми худро мегузорем. Дар зиндагӣ чӣ гуна инсонҳоро бад мебинед? Дар зиндагӣ ман инсонҳои дурӯғчиро бад мебинам. Инсонҳое ки рӯй ба рӯятон истода дигар гап мезананд, ба вай шахси дигар рафта дигар гап мезанад. Ин хел фиребгарҳоро бад мебинам, меҳнатро дӯст намедоштагиҳоро бад мебинам. Лекин инсонҳое ки онҳо меҳнати ҳалол мекунанд, фарзандҳошона роҳи рост ба ҳидоят мекунанд, ман ҳамин хел инсонҳоро, шумо бар ин инсонҳоро ҳамаро вай мекунам, ҳамин хел дӯст медорам, де инсонҳои ба ору номуса. Ташаккури бепоён. Умуман мегуфтед, ки агар ба инсоният имконият мешуд, ки дубора умр ба сар барад, боз ҳам ана ҳамин корҳое ки имрӯз ба сомон расонида истодед, боз ҳам даст мезадед? Албатта, чунки ин меҳнати ҳалол. Кошки мехе дубора умр ато мекарда, боз аз ин ҳам зиёдтар орзуҳомба мерисидаму. Ин хел корҳои ҳар кас карда наметавонад. Ҳар кас соати 4 хеста кӯча рафта наметавонад, ҳар кас рафта беморхонаву фаррошӣ карда наметавонад як рӯз ба ду хел кор. Барои ҳамин барои фарзандонама, барои ёр расондан. Хулоса, аз суханронии шумо ман дарк намудам, ки шумо 100% аз ҳаёти худ, аз зиндагии худ, аз рӯзи худ қаноатманд ҳастед. Қаноатманд ҳастам, албатта. Ман бисёр қаноатманд ҳастам. Ман ҳамаи он орзуҳоям ки буд, орзуҳоям ба расидагӣ. Бинандагони азизу арҷуманд, дар фарҷоми барнома бори дигар ёдовар шудане ҳастем, ки мақсади таҳияи барномаи имрӯза ё мақсади намоиш додани чунин шахсони оддӣ, чунин шахсони хоксор дар ин аст, ки шумо бубинед ва дарк намоед, ки паси парда ин шахсон чӣ қадар мушкилӣ, чӣ қадар муаммо ва чӣ қадар заҳмат мекашанд. Дӯстони азизу арҷуманд, дар рафти барнома, чӣ хеле ки шумо пай бурдед, мо ҳам бетараф набудем, яъне мо низ ба бар намудем он либосҳои корие, ки ана ҳамин шахсон ба бар менамоянду аз пайи тозаву озода намудани кӯчаву хиёбонҳои мо ҳастанд. Яъне мақсад ин аст, ки мо низ дарк намуда бошем, ки чӣ қадар мушкиле аст. Мо танҳо як рӯзашонро ба навор гирифтем, вале ана ҳамин модари нуронӣ 35 сол ин ҷониб соати 4-и субҳ аз хоб бедор мешаванд, яъне даст мекашанд аз хоби ширини хеш ва ҳозир мешаванд ба ҷои корӣ. Ҷои корӣ ин ҳам бошад, офисҳои замонавӣ ё коргоҳҳои бонуфуз нест, балки ана ҳамин кӯчаву хиёбонҳое, ки дар як рӯз даҳову садҳо инсонҳо мегузарад. Шояд аз байни онҳо як ё ду нафар салом медиҳанд ё як-ду нафар аҳсан ба шумоён мегӯянд. Шумо чӣ? Шумо ҳам оё боре гуфтаед ба чунин шахсон аҳсан? Боқӣ қазоват аз худи шумо аст. Қайд карда гуфтани ҳастем, ки ин аввалин барномаи «Як рӯзи як шахс» дар соли 2019 буд ва айнан дар ан ҳамин сол мо боз ҳам кӯшиш менамоем бо таҳияи чанд барномаҳои ҷолиб ба қалбҳои шумо боз ҳам роҳ ёфта бошем. Хеле хушҳол аз он ҳастем, ки шумо барномаи моро пайгирӣ менамоед, шумо бо мо ҳастед. Ин барои мо боиси ифтихор аст. Ва дар фарҷом як таманниёти неки шумо ба бинандагони доимии барномаҳои мо. Таманниёти ман ҳамин, ки ҳамаи шумо раҳмат, илоҳо сеҳат саломат бошед, ҳамин хел барномаҳо бисёр шавад. Ба қавли худатон, дар бораи ҳамин коргарони оддӣ, онҳо ҷудо ҳам хурсанд мешаванд, боз аз ин ҳам дучанд кор мекунанд. Боз ҳамин, ки дар оянда ҳамин маоши мо зиёдтар шавад, ҳамин инсонҳое ки ҳамин дар кӯча мегарданд, меҳнати моя қадр кунанд, то ин кӯчаҳои шаҳри Хуҷанди бостонӣ тозодаи озода нигоҳ доранд. Телевизиони Танинбиам раҳмат, раисотонбиам раҳмат, ҳаматонба раҳматҳои калон, ки аз рӯзи як ман шахси оддӣ ҳамин рӯз мана чӣ кор кардам, ҳамаша гирифта мана халқба нишон додӣ. Ин як барномаи тарбиявӣ буд. Раҳматҳои калон, илоҳим барака ёбед, садсола шавед, пас аз он пир шавед. Ҳазор раҳмат ба шумо. Пеш аз ҳама солимӣ мехоҳем ва таманно мекунем, ки бигзор солҳои тӯлонӣ ба бахти фарзандонатон зиндаву саломат ва дуогӯи онҳо бошед. Аз арзи ҳастии шумо мо албатта мефахрему меболем. Заҳмати шумоён барои рушди кишвари азизамон, барои ободӣ, барои тозагии кишвари азизамон беҳамто аст. Мо ҳар яки шуморо дӯст медорем.